дуруд. шумораи нави рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон имрӯз 13 апрел аз чоп баромад ва маводҳои зеринро аз он мутолиа карда метавонед. дифоъ аз нақшҳои миллӣ ё чӣ гуна нақшҳои миллии тоҷикӣ брендҳои ҷаҳониро ҷалб намуд. муаллиф аз проблемаи истифодаи нақшҳои миллӣ аз ҷониби тарроҳони хориҷӣ гуфтааст оқибатҳои мусбату манфии он. коршиносон дар ин маврид чӣ гуфтанд? ин мушкил чӣ оқибат дошта метавонад? Матлаби мазкур ба ин ва дигар суолҳо ҷавоб хоҳад гуфт. синамои миллӣ таърих месозад ё таърих месозад? гила аз филмҳои ватанӣ. чаро синамогарони мо ба хотири таърихро нишон додан ҳатман аз хар, буз, хонаҳои гилӣ, костюми кӯҳнаву деяҳои нообод ва ғайраҳо нишон медиҳанд? филмҳои мо боз чӣ мушкил доранд? ин мақола ба ин суолҳо ҷавоб хоҳад гуфт. кош ҳамеша чунин мебудем. муаллиф дар матлабаш аз мушоҳидаҳои рамазонӣ гуфтааст аз амалу рафторҳои дидааш қисса кардааст. миллат, расонаи миллӣ ва артиши миллӣ. ё чаро бояд журналистон аз манофеи миллӣ ҳимоят кунанд? муаллиф аз бостоби нодурусти мавзӯи даъват ба артиши миллӣ дар баъзе расонаҳо интиқод карда аз иттифоқи журналистони тоҷикистон, шӯрои воситаҳои ахбори омма ва дигар созмонҳои журналистӣ даъват ба амал овардааст ки мавзӯи мазкурро бознигарӣ кунанд. муаллиф боз чӣ интиқоду чӣ нигарониҳо кардааст? пас аз мутолиаи матлаби мазкур огоҳ хоҳед шуд. саъдулло ҳайдарӣ радио корҳоеро ба сомон расонид ки дар қалби мардум ҳаккокӣ шудааст. мусоҳибае ки аз дирӯзу имрӯзи радиои тоҷик гуфтааст. аз ҳаваскорӣ то фатҳи майдонҳои касбӣ. муаллиф аз муштани бешикасти тоҷик Шавкат қисса мекунад. Шавкат ин ҷодаро чӣ гуна тай кард? дар ин мавод хоҳед хонд. ба кӯдакон набояд дурӯғ гуфт. чаро? матлаби мазкур аз таъсири манфии дурӯғгӯӣ гуфтааст. дурӯғгӯӣ ба кӯдакон чӣ оқибат дорад? барои донистани он матлаби мазкур кӯмакатон хоҳад кард. ин ва дигар маводҳои ҷолибу хонданиро аз шумораи нави рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон мутолиа намоед. сайёраи қиёмиддин будам ва шуморо бо нашри нави рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ошно сохтам. моро пайгир бошед.